бардоро 5 та телефони аз Усман 800 гирифтагӣ бардоро бизанед лайкора видео навна мекунам бардоро шумо дамена Samsung Galaxy A30 ай бародар нархш 800 сомон нигоҳ кунед бардоро кадом мехарем бардоро ғариб нигоҳ кунед нарх но телефону бардоро бо хабар шуд ки бениҳоят дар Тоҷикистон бардоро телефон арзон дар Москва қимат телефон бардоро неш Samsung Galaxy A21s ай нархш бародар 800 сомон ай неш стартай модели наваям ям 1000 сомон ай неш S9 Plus ай нархш 1200 сомон ай не iPhone XS ай XS ай 256 гиг 2.5 сомон ай не A01 Plus ай нархш 900 сомон ай на бардоро нигоҳ кунед ай нарх но телефону бардоро бо хабар шин бардоро чхела бисо бардоро дар Москва мехарем бениҳоят дар Москва қимат ай Тоҷикистон дар бардоро арзон ай телефони нигоҳ кунед ай нарх но бардоро бо хабар шин янш модели наваям 1.5 сомон ай кадом телефону бардоро маъқул шудаги ай 25 шаҳр навай вилоят Хатон доставка шуд тимо бепулай кадом бардоро ай шаҳр Душанбе ай шаҳри Ваҳдат занг мезанед алиш каданен алиши да бардоро ай пеш мина бо iPhone вардагин лобои хайфону аст алиши да бардоро ай пеш гам мезанед бисёр бод айрай дур занг мезананд алиши да ба телефон бардоро занг назанен алиши да фақат ай пеш гам мезанед бихарен 25 шаҳр навай вилоят Хатон ай шутун бардоро доставка бепулай бардоро ино тамошо кунед бардоро семчка чоқо занг назанед харидори конкретно занг мезанед семчка чоқида гам мезанед хеле мақсад дар кор нест ина марҳамат бардоро тамошо кунед